салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Дар имрӯзанавормон 12 хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар, Кӯлоб, Ҳисор ва ғайра мебошанд. Инчунин яке аз онҳо квартираи кредит мебошад, дигариш боша квартира дар навастройка бо нархи 85 000 сомонӣ дар Душанбе. барои ҳамин навора то охира тамошо мекунем. ҳатман лайк мемонем, подписатсия мекунем ва дар комментария фикри худро оиди хонаҳои фурӯшӣ ва оиди набормон менависем. бисёри бад гап намезанем дӯстони азиз, рафтем. пеш аз саршави набор хотиррасон мекунем ки Dom TJ дуюм канал дорад ба номи Rule TJ. ин каналмон пурра оиди мошинҳо мебошад, яъне нарху навои мошинҳои фурӯшӣ, кредит, обмен, тест-драйв ва абзори мошинҳо, инчунин тавсияҳои даркорӣ аз тарафи ронандаҳои таҷрибадор. ҳатман дароед ва подписатсия кунед. ссилкаи канал дар комментарияи видео. мо боша навора сар мекунем. мегузарем ба якум хонаи фурӯшӣ. як хонага квартира дар дуюм ошёна, бинои навастройка мебошад бо масоҳати 35 метри квадратӣ. ҷойгир аст дар Корвон, шаҳри Душанбе. ин бинои навастройкая айни ҳол вақти катлаванша соз кардастанд. дом 6 этажа мешавад ва ин хона кредитам метиянд. пешпардохт аз 50 то 80 000 сомонӣ мекунем. бокимондаша то дом будшавия месупорем пулша ҳар моҳа. ҳуҷҷатгузорӣ аз тарафи ҳамин фирма мешавад. мошинам мегиранд, савдои хубам мешавад, яъне ки алишам мешавад, савдои хуб дорад. нархаш 115 000 сомонӣ. ва дӯстони азиз, огоҳдор мекунем ки пешай хонаи навастройка ки бино оли тайёр нестай, оли та этапи катлаванай хушроакак фикр кунен, чиба ки беҳад бисёр шудае ки одамо сӯхтагиан ай ҳамин чиз. барои ҳамин пеша ин хона харидан хушроакак фикр кунен, маълумоти пурра гирен, фаҳмен сохтмончӣ кияй ва дар кадом кунҷи шаҳр ин хоная месӯзанд. ҳама вақт эҳтиёт бошем. як хонага квартира дар якум ошёна, бинои советӣ бо масоҳати 53 метри квадратӣ. ҷойгир аст дар шаҳри Кӯлоб, яъне рӯпарӯи Бонки Миллӣ, назди ҳукумати шаҳр. квартира дута дар дорад, яъне ай дута ҷой метавонен дуроен ва метавонен ҳамчун офис ё ки магазин истифода баренша, чиба ки хона дар маркази шаҳр мебошад. подвалам дорад. нархаш 190 000 сомонӣ, савдоям мешавад. райони ҳоким Неъматов. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода. як хонага квартира дар шашум ошёна, бинои навастройка мебошад бо масоҳати 49 метри квадратӣ. дом тайёрай, пеши военкоматдай, метавонен ремонтам сар кунен, дару треза часпондагӣ, монтаж, шкатур кардагиай, свободни планировкая. ҳамин дома Насиб Наврӯзида месупоранд. нархаш 135 000 сомонӣ, савдоям дорад, срочно фурӯхта мешавад. район 4 микрорайони шаҳри Турсунзода. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансур, Жилмассив. як хонага квартира дар сеюм ошёна, бинои советӣ мебошад. бино худаш 4 этажа бо масоҳати 28 метри квадратӣ. ремонти нав дора, бо чизу чораш фурӯхта мешавад. дар назди хона мактаб, садик, поликлиника, бозорча, сари роҳи Калондай. нархаш 220 000 сомонӣ, бо харидори анеқ боша, савдоям мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳавлии Алишӣ ба сексия 5 дар хона дорад, бо веранд, подвал, ошхона, фундаменташ рехтагиай, заборош маҳкамай. дар 6 сотик замин ҷойгир аст. тарафҳои ноҳияи Шарора, кӯчаи Ортабус. алишиай фақат ба сексия алиш мекунанд.
номерои соҳиби хона дар рӯи экран. Агар кадоме хоҳиш дорад, метавонед вариантатона пешниҳод кунед. духонага квартира дар сеюм ошона, бинои советӣ бо масоҳати 38 метри квадратӣ ҷойгир аст дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Ваҳдат 65, рӯпарӯи ЗАГСи шаҳрӣ. дом худаш се этажа мебошад, кирпичняй бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомонӣ савдаам мешавад. элон дӯстони азиз, як бародармон хона харайб, хона духонага кофтестай аз жилмассив то 9 километр. Ягон кас фурӯхтанӣ боша, марҳамат пешниҳодаш кунед ба рақамҳои 919 19 19 17. Як мошини мерседес дора. нархи бозор қатъи ҳисоб мекуна, мондагиша пул метам. Агар ягон кас боша, то 200 000 сомония. Ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед. мошинаш боша мерседес компрессор C-класс соли 2000, мотор родной сечка 1.8 литр, газ бензин. состоянияш нағзай назадагиай. суратҳои мошин дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира дар бинои новостройка дар цоколни этаж, яъне подвалда ҷойгир аст бо масоҳати 32 метри квадратӣ. дар колхоз Россия пеши прокати москвичода под обой тайёрай срочно фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ. ира ҷош дӯстони азиз беҳад безебай, рости гап кунҷи шаҳрай аида гипразем 1000 бор хубтарай, неки нархаш нағзай. ва цоколни этаж маъное дорад ки ин подвалай таги якум этаж ҳамагӣ дусе дона трезача дора. ин ҷизози популярништесе особенно дар шаҳри Хуҷанд. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 2.5 сотик замин, 2 дар хона, недостроенный домай. нархаш 200 000 сомонӣ бо савдаам мешавад дар шаҳри Ҳисор. боз як ҳавли фурӯшӣ, лекин ишалакай дар шаҳри Хуҷанд, Лесхозда. як этажа мебошад дар 6 сотик замин, 2 дар хона дорад, боз як кухнии дигар. нархаш 160 000 сомонӣ бо савдаам мешавад, срочно фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар Ленский район, шаҳри Душанбе. духонага квартира дар дуюм ошона бо масоҳати 44 метри квадратӣ. бинои советӣ мебошад, бинои 2 этажа. ҳолати худи дом ба фикрам уқа хуб нестай, рости гап кӯҳнаяй дом, лекин документош 100%. нархаш 90 000 сомонӣ савдаам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун, оби гарм, 25 солагӣ, истиқлолият 9, анамхалия районуш. духонага квартира мебошад бо масоҳати 64 метри квадратӣ. ҷойгир аст дар якум ошонаи бинои советӣ. нархаш 165 000 сомонӣ бо савдаам мешавад. ва дар охир як хонаи аҷоибот бо нархи аҷоибот. чихе ки медонед кадоме ки агар дар Душанбе зиндагӣ кардаиста боша, доми ватана сохтан дар Садбарг 24 ошонага дом мебошад ва айни ҳол калонтарин бинои истиқоматии шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. лекин аллакай дар як дигар райони шаҳри Душанбе 25 ошонага сохтестан, айвай калонтар мешавад, лекин айни ҳол ҳамияй калонтарин. ин дома ширкати сохтмонии Авицена сохтагиай.
ва қариб ки тақрибан 5-6 сол сохтеса будан шаб. Ана ҳамин сол аллакай сохтан буд кадан споридан шаб. Ва ана як хона аз ҳамин дом духонага квартира дар 11 ошона бо масоҳати 75 метри квадратӣ, ремонти нав бо ҳама чизу чора, назди роҳда мебошад ин дом, худи бино охрана дора, уборщица, парковка, домофон ва видеонаблюдения дора. ин хона дӯстони азиз аренда мебошад, фурӯшӣ нест. 7500 сомон моҳона. Бале дӯстони азиз, 7500 сомон. чиба ки ин дом худаш элитния ва на балкон неву трезаи калонша диденоси ами суратҳо чихе види хушрӯяй. И хеле хоноя барои иностранцо месупоранд ва мумкин шумо савол тиен ки ира ки мехара. Дӯстони азиз, рости гап мехаранд. бовар кунед, иностранцо бисёранд ки ҳамин домоя хонаҳоя аренда мегиранд ҳастанд. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ, яъне хонаи аренда дар ҳамин рӯза навор монд. дӯстони азиз, раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барори кор шумода ва хотиррасон мекунем ки навор оиди кредит ва ипотекаи шаҳри Душанбе аллакай тайёр шудааст. насиб 1-2 ҳафта пас мебурояд дар ин навор мо пурра гап мезанем оиди ипотека, ҳама условияҳошон, фоизову бефоиз, ҳама намудша, ҳамаи банк, ҳамаи ширкатҳои сохтмонӣ, ҳамаша гап мезанем. барои ҳамин ҳатман подписатсия кунед ва колокольчика дар реҷаи все пахш кунед, то ки бохабар бошед. то бозид, дӯстони азиз.